дар ин макон намунаи деҳаро ташкил намуданд ки тамоми молу ашёҳои гуногуни маҳаллӣ ба намоиш гузошта шудааст. ҳамчунин ба таври намунавӣ гузошта шудааст дар ду тарафи роҳравҳо ва сайёҳону нафарони зиёде ҳамарӯза ба ин макон меоянд ва боз ҳам аз таъриху фарҳанг ва деҳадории ин макон ошноӣ пайдо мекунанд. ин боғ ном дорад намунаи деҳа. дар намунаи деҳа дар як гӯша маконе ҳаст ки ҳиндуҳо барои худоҳои худашон ки онҳо ҳайкалпараст ҳастанд, ҳайкалҳои гуногунро тарошида аз сангҳо инҷо маҳфуз нигоҳ дошта шудаанд ки ҳар як ҳайкал рамзи хоси худашро дорад ва ҳар як минтақаи ин макон парастиш менамоянд ин намунаи ҳайкалҳоро.